Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Тамошобинони азиз, бинен чӣ хел халатҳои хушрӯ, ино ҳамаш арзон шидан дар бозори Корбон, тарафи Пажарка, дуюм дарвоза, ряди магазинҳои шишагӣ, 108 магазин. Азиҷа манавур бисёр дорум. Анаи халатҳои новинкара ҳозир аксия кардагиянд. Беҳад хушрӯ ай пеш материалшон нархаш 350 сомон штагай. 400-450 буд, ҳозир 350 сомон штагай. Марамат бинен чӣ хушрӯ ай материалшон фасонай. Хичонам духтуш аҷоиботай. Ана. Бинен. Ай пеш рангашам хе ярки фасонай. Озима шумода нишон метиём. Мана гӯкнен. И рангушунай. Качествашда гап нест. Хеле стилшам қа хушрӯ ай ки духтаро. Бо як бор хитон биён ай пеш бинен. Доставкаам доран, ма рақамашона мемонам, доставкаам мекунанд. Ина касе да доставка дар кор бошад духтарако, нависен доставка доран. Марҳамат, ира бинен чӣ хушрӯ. Баъдан тамошобино ана ин кирторам арзон кардагиянд 400 сомонӣ. И качествои нақшай бори якуме ки омада буд 600 сомон будан. Ҳаваёй ай ҳозир 400 сомон штагиай. Ҳозир як ду шайхе нишон метиём. Ина расветкоша бинен тамошобино. И ҳамо оригиналош. Марамат касе да дар кор боша биёен 400 сомонӣ да гирен. Мана ира бинен. Чӣ хушрӯ ай. Ай пеш капка бутай. Мана иш сиёҳай. Хеле навурда. Чӣ хеле ки сафед омадестай. Мана материалоша бинен. Ҳа материалаш нағзай. Ҳамина сангчош аҳамияти чӣ хеле ай. Ина миё ҳамаш расветкои ҳаминай. Мана сиё дора, электро дора. Мана и коричневиш ҳаст. Ина хеле бо медовиш аст. Мана. Хулоса ҳамаш хушрӯ. Чӣ тавре ки гуфтум, доставка доран, Россия доставка доран, дохили Тоҷикистон ҳамаи ҷош доставка доран. Баъд медонен духтаро, шарфҳои новинка омадагай. Ҳозир нишон метам нархошон чандиян? Борои Дубай. Тоза бори Дубай ина. Шарфакҳои оригинал. Ҳозир ма шумода нишон метам. Шарфҳои 150 сомониянд тамошобино. Оригинало. Марҳамат. Касе да ки шарфи Дубай дар кор боша, метавонен ки омада ай пеш бинен. Мана, иша бинен чӣ хушрӯ. Ба ҳар ҳол бори Дубай качестваш фасонай, качестваи нағзай. Барои авай касе ки мегира, бурд мекуна. Мана нигоҳ кунен чӣ хушрӯ шарфако омадай. Ҳамаш якум сор тамошобино. Ина, бори бисёр омадагиай. Ина медонам ки сафеда бисёр мехаранд ҳозиро духтаро. Ина духтаро биненда чӣ расветкои хушрӯи сафед омадагиай. Моделошам фасонай. Мана сафед астай, бадани хеле сафед астай. Мана бисёр духтаро бисёр пурсида буданд шарфҳоро. Биёен тамошобино ина омадагиай ба ҳазур метавонен интихоб кунен. Баъд дӯстони азиз, ё аксия давом дора 200 сомония. 300 сомон, 280 сомон буфо, ҳамаш турки. Нархошон 200 сомон штагай. Бозори Корбон, тарафи Пажарка, дуюм дарвоза, 108 магазин. Ряди магазинҳои шишагӣ. Марҳамат. Бо нархҳои арзон омада анаминора харидорӣ кунен. Тамошобино аз анаино пурсида буден, бо омад в наличие ҳаста и 550 сомон бори Дубай. Анаи детали дигаш бошад, корои дастӣ ино 750. Нархошон бо арзон мешава. Биёен бо хитон ай пеш як маротиба бинен. Ҳамаи борошона бо арзон када метиҳанд. Чӣ тавре ки гуфтум, доставкаям доран, марҳамат нависен, доставкаям мекунанд.